додани як қитъа замин ва овардани хоку санг сокинони 4 деҳи бемактаб дар шаҳри ваҳдатро ба сохтмони мактаб умедвор кард. шодии хонандагон ҳам ки барои расидан ба мактаб роҳи дарозу пурхатарро тай мекунанд ҳаду канор надошт. аммо мактаб бунёд нашуд ва хонандаҳо то ҳол бо ҳамон роҳи пурхатар ба мактаб мераванд. ҳамин сол бояд нави таҳсилда мактаба ба этмом мерасондан кӯдако медаромадан мехондан бигем азоби кӯдако камтар мешид ки ҳеҷ нест. як соли пеш радиои озодӣ аз сарнавишти мактаббачаҳои 14 дар ҷамоати бузургбои Брунофи шаҳри ваҳдат гузориш омода кард. ба далели набуди мактаб қисме бо тай кардани 4-5 километр ба ноҳияи Файзобод мераванд ва қисми дигар пули ларзонро гузашта ба мактаб мерафтанд. хонандаҳо мегуфтанд дар роҳ ба мактаб чандин нафар ба об афтодаву борҳо мавриди ҳамлаи сагҳо қарор гирифтанд. тарсим вақте ин меларзад мо метарсим ҳама ба қафо мегузарад. вақте инҷо 151 та талаба дорад ҳама мегузарад духтари калон якта ғалтидагӣ буд дар ин об якта дар поёнтар ғалтидагӣ буд. ин ҳарфҳои хонандаҳо раҳми бисёриҳоро овард ва чанд соҳибкор барои кӯмак ба сокинони деҳоти бемактаб изҳори омодагӣ карданд. ина мактаба омадам заминша ҷидо кардам соҳибкорш омад ҳама сангши овар рехт локин ба кадом сабаб бошад соҳибкор дига отказ кард биромад дига накард боз соҳибкори дига ёфтем овардем соҳибкор омад гуфт ки одамотона бигирем мо то ҳамаша гирифтем одам гирифтем ҳамиҷада гуфтем бо чанд каси дига бо ёрдам мекунад ин соҳибкоршам бас кард дига наомад рафтем пешиш мега мудири маориф кунад. мудири маорифи шаҳри ваҳдат гуфт тасмими сохтмони мактаб лағв нашудааст вале ба далели паҳн шудани пандемия ба таъхир уфтод. ба гуфтаи ӯ бунёди мактаб барои хонандагони ҷамоати бузургбои Брунофро соҳибкори маҳаллӣ ба ӯҳда гирифт. ягона тағйироте ки дар ин як сол ва дар пайи гузориши радиои озодӣ ба амал омад бунёди як пули муваққатӣ дар масофаи нисбатан наздиктар аст ки як соҳибкор сохтааст. акнун кӯдакон мисли қабл барои расидан ба мактаб аз дохили дарё намегузаранд вале ба гуфтаи онҳо кӯпрок ҳам чандон бехатар нест. ина тахта шикаста ина иҷара бини шикаста хушруб гузар иҷара хушруб гузар нағад иҷара хушруб гузар. бархе аз волидон мегӯянд ба далели дурии роҳи мактаб онҳо маҷбур шудаанд духтаронро аз мактаб бигиранд. кӯдакҳои ба дари об мегузаранд ба барф ба мошинои раҳ мебиёянд ҳозир бо бисёр ташвиш шидестем духтаракҳо гум шидестиянд. мақомот мегӯяд мактаб то соли оянда сохта мешавад. сокинону хонандагонро аз ҳоло фикри дурии роҳи мактаб дар фасли зимистон азият медиҳад. мегӯянд маҷбур имсол ҳам кӯдаконро бо роҳҳои хатарнок ба мактаб фиристоданд ва худо мегӯянд ки солим ва бидуни ягон фалокат ба хона баргарданд.